ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар рӯи экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯзабардор қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. 8 дар хонаи хулоса хона деэтажаи 6 сотиқа замин, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дорад, кӯчаи Каратегинский мегӯянд. дар наздаш 2 мактаб ва масҷид ҳам дорад. нархи хонара дастрожин фурӯхтан дар кӯлай 350 000 сомонӣ бардорад. 4 дар хонаи мисол якум этажаш полни шкатур кардагӣ, дар треза часпондагӣ барои зиндагӣ кардан, мақсад ки тайёр бардор монтаж кардагӣ. марҳамат кардем ки аз шаҳри Душанбе дӯстон коммент нависед дар комментария. аз шаҳри Душанбе хонахар бошед. 8 дар хонаи 6 сотиқа заминай. ана хулоса дидесен дар чӣ ҳолате бардор. боз савдои хуб мешавад. савдо дар назди хона дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каратегинскийш мегӯянд. телефоно барои тамос 39 800 37 30. марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибаша метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, Савхози Файзалӣ, шӯъбаи 4. дар хона як калидор 4 сотиқа заминай. дар назди хона масҷид, магазин, беморхона ва мактаб 1 километр дуртар мебошад. хона хулоса дӯстони азиз дар даруни қишлоқи оби светам ҳаст. нашои документош ҳамаш 100%. хонаро хай дидесем бардор, коробкаҳай ана бо хишти лои бардоштагиай. нархи хонаро 160 000 сомон мегӯяд. касоне ки хадр анӣ бошад, боз биё аз пеш бибин, хонаро савдо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пураниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама карда боша бошед, мошин ё ин ки хона, замин, дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо дачаи фурӯшӣ аст. бардор хай дидесен, дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Сумбулаш мегӯянд. дар хонаҳай 7 сотиқа замин, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Сумбула, дачаи фурӯшӣ. документош 100% кондитсионер дорад, холодильник дорад. боз аз 220 000 сомонӣ. дӯстони азиз, муомилаи хуб ҳам дорад. ҳавз барои обозӣ кардан дорад бардор, ҷой дар ҷои беҳтаринай. боз муомилат дорад, камтар маблағ дар кор. барои ҳамин савдода мондагишем дар шаҳри Ҳисор, ноҳияи Сумбула. марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пураниқтаашро метавонед аз худи соҳиба даст. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед, чунки 75%
бе подписали тамошо мекунед ва мегӯянд ки дар комментар менависед ки акай насинҷаи хонаи арзона пешкаш бикунед. барои хотире ки шербачаҳо шумо дастгирӣ намекунед, мо хонаи арзона пешкаштон намегардонем. подписали кунед, шербачаҳо дастгирӣ кунед. ин як хонаи фурӯшӣ бо семиблок бардоштагӣ ҳолаташ беҳтарин. хулоса шербачаҳо подписали кунед, 25% фақат подписчико тамошо кардед, 75% бе подписали тамошо мекунед. шербачаҳо хонаи фурӯшӣ қарода дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 14 хона бо семиблок бардоштагӣ, гирдаш маҳкам бо семиблок. нархи хонаро дастурошни фурӯхтан дар кори 110,000 сомони бордор боз камтар ҳакам савдо мешавад. телефонно барои томас 911 05 07 20 занг бизанед, маълумот пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дастгирии шумо пештаримоз касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан бошед, ватсапмо барои реклама кардан маълумот дар экран занг бизанед, иншоалло ки рекламаи хуб мекунем. худо нигҳабон. дастгирии шумо пештаримоз, лайкҳоро фаромӯш накунед.